салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо. имрӯз барномаи бениҳоят ҷолиб дорем ва дар сарлавҳа тез гап мезанем дар бораи бозиҳои на он қадар муҳими шаби гузашта. Баъдан мегузарем ба топ рақобатҳо. Дар лигаи олии Англия Ньюкасл дар меҳмонӣ бо ҳисоби 3-1 бар Ноттингем Форест ғалабаи мутмаин ба даст овард. Ин бозӣ барои мухлисони сароков воқеан ҷашн буд ки диданд ки дастаи онҳо сатҳи баланди бозиро нишон дод. Аммо шояд сенсатсия аз ҳама калон дар бозии Тоттенхем Ипсвич рух дод. Яке аз аутсайдерҳои лига ногаҳон бо ҳисоби 2-1 дастаи Лондонро дар майдони худ мағлуб кард ва ба мухлисонаш афсонаи ҳақиқӣ ҳадия намуд. Ба Италия мегузарем ки дар он ҷо Рома пас аз бохт аз Болония 2-3 дар бораи истеъфои Иван Юрич эълон кард. Ин бохт охирин қатра дар силсилаи нобарориҳои клуб гардид. Римён ки дар 6 бозии охирини худ дар серияи А танҳо 1 маротиба ғалаба карданд, дар ҷои 12-ум қарор доранд. Дар Испания Атлетико силсилаи ғалабаҳои худро идома дода Малёркаро бо ҳисоби 1-0 мағлуб кард. Дастаи Диего Симеоне бо итминон пеш меравад ва чорумин ғалабаи пайдарпайро ба даст овард. Ҳоло мо дар бораи бозиҳои беҳтарини дирӯза суҳбат мекунем, аммо пеш аз он ки мо оғоз кунем, мехоҳем бо шумо як сирро нақл кунам. Шумо метавонед аз тамоми рӯйдодҳои футбол огаҳ бошед ва бозиҳоро дар вақти воқеъ дар канали телеграми мо тамошо кунед. Дар он ҷо шумо хабарҳои тоза, трансферҳо ва бисёр чизҳои дигарро хоҳед ёфт. Ссилкаи телеграм канал дар описаниеи ин видео. Бо мо бошед ва шумо ҳеҷ чизи муҳимеро аз даст нахоҳед дод. Акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки давомаш мошти мегузарад. дӯстон, тамошои бозиҳои варзиширо бо сарпарасти видеои мо ширкати Yakix бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар пардохти якуми худ то ҳаҷми 8000 сомонии бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. дар даври 11-уми лигаи премерии Англия Манчестер Юнайтед бозии қавиро нишон дода Лестерро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод. зери роҳбарии муваққатии Руд ва Нистерлой даста натиҷаҳои устуворро идома медиҳад. ин дафъа Бруно Фернандеш бо гол ва паси голи фарқ кард. Инчунин Гарначо дарвозаи рақибро кушод. мутаассифона барои Лестер Кристенсен тӯбро ба дарвозаи худашон зад. ин охирин бозии Ван Нистерлой ҳамчун мураббии муваққатӣ буд ва трибунаҳои Олд Траффорд ба ӯ кафкубӣ карданд. ба наздикии роҳбарии дастаро Рубен Аморим бояд ба ӯҳда гирад, аммо омадани ӯ метавонад бинобар масъалаҳои раводид ба таъхир афтад. бо вуҷуди ин клуб интизори мушкилот бо ҳуҷҷатҳо нест ва ба озмоишҳои нав зери роҳбарии мураббии нав омодагӣ мебинад. ростӣ ман мухлиси Манчестер Юнайтед нестам, аммо пирӯзии онҳо бар Лестер таъсирбахш аст. ҳатто агар шумо ба дастаи дигар мухлисӣ кунед, наметавонед инкор кунед ки зери роҳбарии Руд ва Нистерлой Манчестер Юнайтед бозии босифат нишон медиҳад. Бруно Фернандеш бозам дар сатҳи баланд аст ва Гарначо нишон медиҳад ки метавонад дар майдон муфид бошад. албатта голи ба дарвозаи худашон задаи Кристенсен барои Лестер каме вазъиятро печида кард, аммо чунин ҳолатҳо мешаванд. ҷолиб хоҳад буд ки бубинем бозии даста зери роҳбарии Рубен Аморим чӣ гуна тағйир меёбад вақте ки ӯ ниҳоят ба вазифааш шурӯъ мекунад. гарчанде ки ман мухлиси Юнайтед нестам, ба ман шавқовар аст дидан ки оё онҳо метавонанд ин гуна динамикаро нигоҳ доранд. дар даври 11-уми лигаи премерии Англия бозии байни Челси ва Арсенал бозам бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид. дар дақиқаи 32-ум голи Кай Хаверс бинобар офсайд бекор карда шуд ки ин аввалин огоҳии ҷиддӣ барои капитон буд. сипас дар дақиқаи 60-ум Габриэл Мартинелли Арсеналро бо паси голӣ аз Мартин Эдегор ба пеш баровард. бо вуҷуди ин Челси таслим нашуд. дар дақиқаи 70-ум Педро Нето бо истифода аз паси Энсо Фернандес ҳисобро баробар кард. ин боз як мусовӣ барои Арсенал буд ки наметавонад дар 4 бозии охир пирӯз шавад ва ба Бормунд ва Ньюкасл мағлуб шудааст. инчунин бо Ливерпул мусовӣ кардааст. дар навбати худ Челси танҳо як пирӯзӣ дар 5 бозии охирин ба даст овардааст. бо вуҷуди ин дастҳо ҳанӯзам ҷойҳои баландро дар ҷадвал нигоҳ медоранд. Челси дар ҷои сеюм ва Арсенал дар ҷои чорум бо ҳардуи даста 19 холро ҷамъ карданд. кабудон бо сабаби фарқи беҳтари тӯбҳо дар ҷои баландтар қарор доранд. муҳим аст ки Челси аз моҳи август соли 2021 Арсеналро набуридааст ва канонирҳо силсилаи бобарории худро дар бозӣ бо клубҳои шашгонаи бузург аз оғози мавсими гузашта нигоҳ медоранд.
ҳаминтар дӯстони азиз, пас аз бозии навбатии пуршиддат байни Челси ва Арсенал мо боз мебинем ки ҳардуи даста ҳанӯзам дар ҷустуҷӯи шакли худ ҳастанд. Арсенал дар 4 бозии охир пирӯз шуда наметавонад ва ин саволҳо дар бораи устувории дастаи Артета ба миён меорад. Бале, онҳо бо клубҳои шашгонаи бузург хуб бозӣ мекунанд, аммо пирӯзиҳо куҷо ҳастанд? Аз тарафи дигар, Челси ниҳоят ба топ 3 баромад, аммо оё бояд шод шуд агар даста танҳо як пирӯзӣ дар 5 бозии охирин дошта бошад? Пас ба назар мерасад ки кабудиҳо ҳанӯзам бозии худро меҷӯянд. ҷолиб аст ки Челси аз моҳи август соли 2021 Арсеналро набуридааст ва ин бешубҳа равиши рақобати онҳоро афзун мекунад. Бояд умедвор шуд ки ҳардуи даста бозии худро ёфта мухлисонро бо пирӯзиҳои дурахшон дар давраҳои наздик шод хоҳанд кард. Зеро чунон ки мегӯянд мусовӣ на ин мағлубият аст, на пирӯзӣ. Дар бозии пуршиддати даври 12-уми серия А Интер ва Наполи бо ҳисоби 1-1 ба итмом расиданд. Бозӣ бо шиддат оғоз ёфт ва аллакай дар дақиқаи 20 Скот Мактомини Наполиро ба пеш баровард ки пас аз зарбаи кунҷи тӯбро ба дарвозаи рақиб ворид кард. Интер дер наистод ва дар дақиқаи 43 Хакан Чалханаглу бо зарбаи аз берун аз ҷаримагоҳ ба дарвоза гол зад. Аммо интригаи бозӣ пас нашуд. Дар дақиқаи 72 Интер ҳуқуқ ба зарбаи пеналти гирифт пас аз фол бар Дензел Думфрис. Ҳама гумон карданд ки Чалханаглу пеш аз ин ҳамаи 19 пеналтии худро барои Интер ба ҳадаф расонида буд. Бозам маҳорати худро нишон медиҳад. Аммо ин дафъа зарбаи ӯ ба устуни дарвоза бархӯрд. Ин аввалин хатои Чалханаглу аз пеналти дар ҳайати нерадзуриҳо буд. Дар натиҷа ин мусовӣ ба Интер имкон надод ки пешвои чемпионат Наполиро ки ҳоло як хол бештар дорад, яктараф кунад. Хуб дӯстони гиромӣ, бозии Интер ва Наполи бисёр сабабҳо барои андеша фароҳам овард. Аз як тараф Интер шакли аъло нишон медиҳад ки силсилаи бебохтии худро ба 10 бозӣ дароз кард. 8 пирӯзӣ ва 2 мусовӣ ин бешубҳа натиҷаи таъсирбахш аст. Аммо имконияти аз дастрафтаи гирифтани 3 хол бар зидди рақиби мустақим барои унвони чемпион метавонад барои нерадзуриҳо дар оянда гарон афтад. Чалханаглу ки дар иҷрои пеналти беайб буд, аввалин бор дар карьераи худ дар Интер аз пеналти хато кард. Ин метавонад сабаби таҳлили дохилӣ ва кор бар иштибоҳот шавад. Бо вуҷуди ин, мубориза барои қуллаи ҷадвал танҳо гарм мешавад ва ҳар бозӣ ҳоло аз зарурат аст. Дар пеш боз бозиҳои зиёде ҳастанд ва Интер ҳамаи имкониятҳоро дорад ки вазъиятро ислоҳ кунад ва барои унвони чемпионат мубориза барад. Муҳим он аст ки консентрасияро аз даст надиҳанд ва бо қувваҳои худ бовар кунанд. Дар даври 13-уми Ла Лига ҷаҳони футбол шоҳиди бохти ғайричашмдошти Барселона дар меҳмонии Реал Сосидад шуд. Бозӣ бо голи бекоршидаи Роберт Левандовски дар 13-ум дақиқа оғоз ёфт. Левандовски аллакай дастаашро ба пеш бурдааст, аммо системаи нимавтоматии муайянкунии офсайд дахолат кард ва нишон дод ки нӯги пои ӯ нисбат ба муҳофизи охирини Баско Наеф Агерд наздиктар ба дарвоза буд. Бо вуҷуди баҳсҳои шадид ва норозигии мухлисон, кумитаи доварии Испания қарори довар Гильермо Квадро Фернандесро дастгирӣ кард ва изҳор дошт ки дар шаҳри ин ҳолат хато нашудааст. Дар 33-ум дақиқа Шералдо Бекер ягона голи бозиро зад ки ҳалкунанда шуд. Барселона натавонист ҳимояи рақибро шиканад ва бори аввал дар зиёда аз 10 сола дар бозии Ла Лига ягон зарба ба дарвоза нарасонид. Набудани Ламин Ямал ки бинобар лат хӯрдани сахт дар бозӣ иштирок накард, барои мураббии Ханси Флик мушкилоти иловагӣ овард. Бо вуҷуди ин, Барселона пешсафиро дар ҷадвал бо 33 имтиёз нигоҳ медорад. Аммо бартарии онҳо ба Реал кам шуд ва ҳоло мадридҳо як бозии захиравӣ доранд. Атлетико ва Вильяреал низ ба каталониҳо наздиканд ки мубориза барои чемпионӣ бозам шадидтар мешавад. Дӯстон, чӣ гуфтан мумкин? Барселона ин дафъа аёнан тибқи сценарияи худ бозӣ накард. Тасаввур кунед, Роберт Левандовски истораи ҷаҳони футбол гол мезанад ва баъдан ба ӯ мегӯяд: бубахшед, нӯги пои шумо хеле дур рафтааст. Ин мисли он аст ки шумо дар тарабхона стейк фармоиш медиҳад ва пешхизмат мегӯяд ки он чанд миллиметр нопухта буд, бинобар ин онро бояд баргардонед. Бале, технология албатта хуб аст, аммо баъзан мехоҳед ба даврҳои баргардед ки офсайдҳоро бо чашм муайян мекарданд, на ба нӯги пой. Ва натиҷа, дар томи бозӣ ягон зарба ба дарвоза набуд. Гӯё ба ҷои Барса дар майдон дастаи маҳаллӣ баромада бошад. Ламин Ямал албатта дар бозӣ набуд, аммо оё тамоми потенсиали ҳамлавӣ танҳо аз як бозингар вобаста аст? Ханси Флик пас аз бозӣ гуфт ки ин рӯзи онҳо набуд. Хуб, ин ҳамон ҳолате аст ки ҳатто алафи майдон ба назар мерасад ки бар зидди ту бошад. Барселона ҳанӯзам дар ҷадвал пешсаф аст, аммо мавқеи онҳо дигар чунон устувор нест. Агар онҳо
бозии боварибахш ва эҷодкунанда нишон надиҳанд, пешсафӣ метавонад ба осонӣ аз даст равад. умедворам ки пас аз танаффуси бозиҳои миллӣ даста бо қувваҳои нав бармегардад ва нишон медиҳад ки воқеан ба чизи бештар қодир аст, зеро мухлисон аз онҳо на танҳо ғалаба, балки футболе ки онҳо метавонанд нишон диҳанд интизоранд. аммо як чиз аён аст: динашаб Барселона барои ғалаба бозӣ накард ва арзандаи ғалаба набуд. бо ин тарзи бозӣ албатта. хайне бародарон, ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.